Здравствуйте. Здравствуйте. Тоҷикӣ? To'jikun. Ба чӣ қавоқо тандуқтести хи? И чӣ мешавӣ? Zaman. Bes. Мен мефурам ака, бахшиш ака, мен мефурам. Mefroid. Telefon tabro inja. Чума ака? Telefon tabro. Охи ака бё ман фурам. Skori pomoć da zan. Скори помощ? Skori pomoć da zan. Барои чӣ ака? Zan. Ин ака. Барои чӣ ака? Nom familia tada. Шарипов Дусмурод. Алло. Дочь. Скорая помощь. Верхний Беля 56, 25 этаж. Срочно приходите. У одного человека все кости сломаны. Извини, братан. Чего извини, братан? салом алайкум дӯстони меҳтарамҷон. яке аз ширкатҳои пешрафтаи шаҳри москва, ширкати муҳиддин, бародари қадрдони мо бо ана ҳамин мошинҳое ки дар назди шумо истодааст, граница мебаранд меоранд, дар хизмати халқи худ ҳастанд. касоне ки аз номи ширкати муҳиддин шуморо дурӯғ мегӯяду фреб мекунанд, бовар накунед. марҳамат. мошинҳои кушоти бар ҳаво, метро, водни стадион. марҳамат, биёем ба офис. албатта ба тори мӯи сари шумо аввалаш худо охираш худо ҷавоб мегӯяд. сарбаланд бошед, ба ҳар дурӯғу рост бовар накунед. ширкати муҳиддин дар хизмати шумост. Akatanakan biyoya aylasiya Apa igil sambima metiyo mashnasiya зангир набуду